барои худро дӯст доштан аввалин чиз ки дар ҳама хубиҳо худо фикр кун. Масалан, набояд мо бисёртар камбудиҳомонро ба хотир биёрем, аз худмо нафрат кунем. Не. вақте ки инсон худша дӯст дошт, дар ҳолате ки масалан ҳама ғам аз ту дур бошад, мушкилиҳое ки дар атрофи ту ҳастанд, ҳамонро кам бояд аҳамиятӣ, кам бояд фикр кунӣ. Он вақте ки ба дигарон мегзорӣ, он фикрҳое ки ба дигарон мекунӣ, онро дар худат сарф кун ва бисёртар он корҳо, рафторҳои хубе ки дорӣ, ҳамонро фикр кун. он ҳолата метавонӣ ки оҳиста оҳиста худат дӯст дорӣ. На ин ки мо хатои мо ҳамин аст ки бисёртар рафторҳои бадмона ба хотир меорем, ягон камбудимона ба хотир меорем, ё ки ягон кас масхара кунад, ҳама вақт ҳамуро пеши рӯ меорем ва ин оҳиста оҳиста худдӯсториро дар вуҷуди мо кам мекунад ва камбудиҳомонро дар чашмон зиёд мекунад. барои ҳамин камбудиҳоро як тараф гузор. ҳама дар зиндагӣ ҳама камбудӣ дорад. набояд ба ҳарфи касе, ба рафтори касе, ба ҳеҷ чиз аҳамият надиҳ. вақте ки ба худат бисёртар вақт гузоштӣ ва рафтори хуби худат бисёртар ба хотир овардӣ, он вақт метавонӣ ки оҳиста оҳиста худат дӯст дорӣ.